Салом, дӯстони азиз. Имрӯз 30 ноябр, охирин рӯзи тирамоҳи имсол аст ва дар 15 дақиқаи дигар тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи хабариву таҳлили Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо азизон мекунем. Имрӯз ин мавзӯъҳоро дорем. Дар сӯхтори як хобгоҳ дар Алмато 13 кас ҷон бохтааст. 4 нафари онҳо шаҳрвандони хориҷӣ мебошанд. Баъди тақрибан 7 моҳи нопадидшавӣ ҷасади Сумайяро пайдо намуданд. Фарди гумонбар дар қатли ӯро боздошт карданд, аммо алами дили модар кам нашудааст. Ҳамаи туҳмат буд дар бораи духтари ман. Духтари маро дар доми фиреб барои хона кардагии кора. Ва шикояти сокинони як шаҳраки саноатӣ дар вилояти Суғд аз беобӣ. Онҳо мегӯянд, солҳост мақомот дар ҳалли мушкилоташон оҷиз мондаанд. 6 кас кати маҷлис мекардану маҳкам карда дарвоза мемонда. Моҳо берна намешиштем. Об дар кор мо ба об, об. Дар натиҷаи сӯхтор дар яке аз хобгоҳҳо дар Алмато 13 нафар аз дуди оташ ба ҳалокат расидааст. Дар ин хобгоҳ, ки дар таҳхонаи як бинои сиёҳушона ҷойгир буд, аксаран донишҷӯёни хориҷӣ зиндагӣ мекарданд. Дар маҷмӯъ дар хобгоҳ 72 нафар қарор дошта, 59 кас мустақилона берун баромаданд. 3 нафари онҳо дар бемористон бистарӣ шуда, боқӣ монда дар бинои мактаб ҷойгир карда шуданд. Радиои Озодӣ бо такя ба намояндаи ҳукумати ноҳияи Олмалӣ Айдар Ҷакибоев хабар медиҳад, ки ҳангоми сӯхтор дар хобгоҳ асосан донишҷӯён буданд. Ба гуфтаи ӯ, дар миёни онҳо донишҷӯёни Ҳиндустон, Покистон ва Ӯзбекистон низ ҳастанд. Ба қавли раиси шаҳр, қурбониён 9 шаҳрванди Қазоқистон, 2 шаҳрванди Ӯзбекистон ва 2 зодаи Русия мебошанд. Дар робита ба ин ҳодиса бо банди нақзи қоидаҳои зидди сӯхтор парванда боз шудааст. Ба модари зане дар ноҳияи Файзобод, ки гуфта буд ақаллан як бор садои духтари бедарак шудаашро шунавад, хабари кушта шуданашро расонданд. Радиои Озодӣ 2 ҳафта пеш дар бораи нопадид шудани Сумайя Иброҳимоваи 39сола гузориш дода буд. Модари марҳум мегӯяд, баъди ин мақомот корҳои ҷустуҷӯии духтарашро ҷиддӣ гирифтанд. Пайвандон дирӯз боқимондаҳои ҷасади Сумайяро ба хок супурданд. Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ бо наздикони Сумайяву хонаводаи айбдоршаванда дар ин ҷиноят ҳамсӯҳбат шуданд. Боқимондаҳои ҷасади Сумайя Иброҳимова, сокини 39-солаи ноҳияи Файзободро пас аз бештар аз 7 моҳи нопадидшавӣ ба хонаи падараш оварданд. Сумайя 24 апрели соли ҷорӣ ба таври мармуз нопадид шуд ва наздиконашу мақомот дар ин муддат дар ҷустуҷӯи ӯ буданд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 27 ноябр хабар дод, ки ҷасади Сумайяро аз ғоре дар саҳрои деҳаи Ситораи ноҳияи Файзобод ошкор ва шиносоӣ кардаанд. Наздиконаш низ барои шиносоии боқимондаҳои ҷасад даъват шуда буданд. Ҳама таҳшидор гузаронидам, ҳамин духтарда киртоша шинохтем, суратош буд дар мо. Ҳамун рӯзи баромадан ба ҳамун кирта, ҳамун ҷои ҷасада рафтем, гуфтем ҳамун кирта, ҳамаша ҳамун вай. Модари Сумайя бар ин бовар аст, ки духтарашро бо роҳи фиреб ва барои ба даст овардани 30 000 сомонии маблағи хариди хона қарз гирифтааш куштаанд. Аҳмадҷон Вайсиддинзодаи 39-сола, айбдоршаванда дар қатл ва ғорати Сумайя, дар як навори Вазорати корҳои дохилӣ иқрор шуд, ки духтарро бо роҳи фиреб ба саҳро бурда шароб нӯшидаанд ва пас аз хоб бурдан ӯро буғӣ кардааст. Модари Сумайя шароб нӯшидани духтарашро рад мекунад ва мегӯяд, духтараш намозхон буд. Вай, охе террорист шидӣ, ҳар мақомота мекунӣ, ҳар корро мекунӣ. Вай, туҳмат буд дар бораи духтари ман. Ҳамаи туҳмат буд дар бораи духтари ман. Духтари маро дар доми фиреб барои хона кардагии кора. Духтари ман хеле духтар буд. Ин модар хостори сахттарин муҷозот барои қотили духтар аст. Тоҷиддин Изомиддинов, сокини ноҳияи Файзобод ва падари айбдоршаванда, аз ин ҳодиса дар ҳолати сардаргумӣ қарор гирифта, бовар намекунад, ки фарзандаш даст ба чунин ҷиноят задааст. Ки ҳамиҷи ягон чӣ ки хай мо ҳамихе то ҳамин дараҷара ҳамихе дилмон пур буд, ки ҳамин бача ягон кор да бояд олуда набошад, ягон кори ношоиста аз дасти ин намеояд. Ина мо ҳар рӯзе ки ҳамин корро фаҳмидем, бовар кунем, мо қатъи модараш ҳамихе безобита, мо на хӯрок хӯрда метавонем, на хоб рафта метавонем, на байни қам баромада метавонем. Мисол, чӣ карда метавонем? Мисол, агар то куҷое ки ин дуруст аст, ина Худованд худаш медонад. Агар дар ҳамин корҳо даст зада бошад, Ба тамоми қонунҳои ҳамин давлатӣ бояд ки ҷавобгӯ бошад, ҷавобша бигӯяд. Аҳмадҷон Вайсиддинзода, эъдоршаванда дар қатли Сумая, қаблан дар Тоҷикистон барои саркашӣ аз хидмат дар артиш ва дар Русия барои муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир муҷозот шуда буд. Ӯ соҳиби се фарзанд буда, аз ҳамсараш ҷудо шудааст. Расман дар ҷои кор намекардааст. Сумая Иброҳимова қурбонии ин ҷиноят модари се фарзанди мактабхон буда, ҳоло ин кӯдакон дар тарбияи модаркалони падарияшон мебошанд. Ӯ то замони нопадид шуданаш дар як коргоҳи дузандагӣ кор мекардааст. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Сокинони як шаҳраки саноатӣ дар шимоли Тоҷикистон аз норасоии об шикоят доранд. Онҳо мегӯянд, то замони фаъол будани корхонаи калони маъдантозакунии Адрасмон шароити зиндагӣ дар ин ҷо хуб буд, вале баъди қатъи кори он вазъият то рафт мушкилтар мешавад. Норасоии об дар баландошёнаву ҳавлиҳо аз масъалаҳои дарднок ба шумор меравад. Фарзон Муҳаммадӣ бо сокинони ин шаҳрак ва масъулони идораи обёрӣ суҳбат кардаву дар ин масъала гузориш таҳия кард. Аҳли хонадони Малоҳат оби барфу боронро ҷамъ мекунанд, зеро ба лӯлаҳои шабакаи оби шаҳрак акнун танҳо гаҳгоҳ об меояд. Об анамин гуфтсокам, ки мо мекашонем кӯча. Инҷо турбаву оби сад метиҳанд. Ҳозир мисол об анча вақт боз не ку худиш. Аз баҳоресун об нағз не. Нағзу масогишне напоркатия. Мо аз анамин кӯчаҳо мекашонем оба. Як як амин напор калон шудагинда ҳамту об набиёд, об нест. Аксари сокинони шаҳраки Адрасмон чанд соли охир бо ин мушкил рӯбарӯянд. Дар ин ҷо беш аз 16 ҳазор кас ва бештари онҳо дар биноҳои баландошона зиндагӣ мекунанд. Ба гуфтаи онҳо, машаққати обкашонии бошандагони биноҳои чандқабата зиёдтар аст. Bir ҳафтага bir марта сув берилватdi. Дар як ҳафта як маротиба об медиҳанд. Онҳое ки насос доранд, ҳамон вақт мегиранд. Агар насос надошта бошанд, ҳатто ба ошёнаи якум ҳам об намебарояд. Дар ошёнаҳои баланд барои истифодаи ҳоҷатхона ва ҳаммом хело азоб мекашем. Пули обро ҳар моҳ аз 5 то 7 сомонӣ барои ҳар кубаш медиҳем. Вақте мушкили набудани обро мегӯем, онҳо дар ҷавоб мегӯянд, ки насосамон майда ва ё кӯҳна шудааст. Шаҳраки Адрасмон бо бузургтарин корхонаи маъдантозакунияш дар гузашта маъруф буд ва мардумони деҳаҳои атроф барои шароити хуби зисту ҷойи кораш ин ҷо омадаву муқимӣ гардидаанд. Вале тақрибан 10 сол мешавад, ки корхона аз кор мондааст ва таъсири ҳодиса ба зиндагонии мардум ҳам расидааст. Сокинон мегӯянд, солҳост, ки мақомот дар ҳалли мушкилоташон оҷиз мондаанд. Раиси посабия чорта калон шудам, оқсақол шуд. Ҳамиш ба рафта жалим мекардем. Дигаҳо наравадан, ман имина якта холам рафтан Россия, мен ҳар домо рафта фақат апишти об мекардем. Посабиятана маълиш шуда, посабиятана оба туғриш маълиш шавад, ҳаме намемонанд. Шаш кас кати маълис мекардану маҳкам карда дарвоза мемонданд. Моҳо берна намешиштем. Об дар кор моба, об, об. Масъулони идораи обёрии шаҳрак ҳастии масъаларо эътироф мекунанд ва онро ба мушкилоти фаннӣ рабт медиҳанд. Масъалаи оби нӯшокӣ танқисиш аз ҳисобе ки солҳои тӯлонӣ ва насосо электродвигателҳои обкашӣ насосо хеле корношоям шудагӣ, гуфти забони урусӣ износ шудагӣ, истифода бурдан хеле мушкил шуд аз рӯз ба рӯз. Мо ҳамина дастгирии раиси шаҳркати, раиси дастгирии раиси Апрелевка Бахтиёр Сайдахмедович кати ҳамин корҳои таъмир карда оҳиста оҳиста бароҳ мон шудем. Масъулони хадамоти коммуналию манзилӣ мегӯянд, барои ҳалли ин мушкилот ба созмонҳои байналмилалӣ ба мисли фонди Оқохон муроҷиат карданд ва интизори ҷавобанд. Вале сокинон мегӯянд, азбаски бо ин мушкил зиндагӣ кардан душвор шудааст, роҳҳои дигари ҳалли онро ҷустуҷӯ доранд. Масъалаи об мо ҳамина ҳаракат карсокему, не ки мо ва ин халқман вазмин фурмасоз. Масъалаи маблағ Ҳозир мо ҳамин масъалаи об ба смета кардагӣ ба маблағи 8 миллион рубли русива. Мо ина ҳамихел бо соҳибкоро кати, бо ҳамин муҳоҷиро кати ҷамъ карда ҳамин кора насосни стансия ҳай ваям фарсуда шудаги, ягон ҷош кор намекунад. Ҳамина мо бо худомо восстановить карда ҳамин посёлкава 13 ҳазор аҳолива об кати таъмин мекардагӣ. Норасоии оби ошомиданӣ танҳо хоси шаҳраки Адрасмон нест. Сокинони чандин деҳаву шаҳрҳои Тоҷикистон аз ин мушкил шикоят доранд ва мақомот ҳамвора мегӯянд, ки ин масъаларо зина ба зина ҳал карда истодаанд. Маълум нест, чунин ҳалли тадриҷӣ чӣ қадар давом хоҳад кард. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Гулистон. Барномаро идома медиҳам. Ҳенри Киссинҷер, ки дар даврони ҳукмронии президенти Амрико Ричард Никсон ҳамзамон мақоми мушовири амнияти миллии Қасри Сафед ва котиби давлатии Амрикоро бар дӯш дошт, дар синни 100-солагӣ даргузашт. Сабаби марги ӯ ошкор нашудааст. Баъзеҳо Киссинҷерро дипломати нотакрор, дигарон ҷинояткори низомӣ меноманд, вале ҳамаи ҷонибҳо мувофиқанд, ки ӯ яке аз симоҳои муассиртарини саҳнаи сиёсии ҷаҳонӣ дар даврони баъди ҷанги дуввуми ҷаҳонӣ будааст. Мирзонаби Холиқзод мавзӯъро идома медиҳад. Ҳейнс Алфред Кессингер 27 майи соли 1923 дар оилаи яҳудиёни шаҳри Фуэрти Олмон ба дунё омадааст. Номбурда дар соли 1938 ҳамроҳ бо аҳли оилааш аз натсистони Олмон ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико фирор кард. Дар Амрико ӯ номашро ба Ҳенри Кессинҷер табдил дода, дар солҳои ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ба сафи артиши Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пайваст. Баъд аз поёни ҷанги ҷаҳонии дуюм Кессинҷер дар донишгоҳи Ҳарвард таҳсил ва кор кард. Соли 1969 президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ричард Никсон Кессинҷерро мушовири амнияти миллии Қасри Сафед таъин намуда, ҳамзамон ӯро ба мақоми котиби давлатии Иёлоти Муттаҳида ё худ вазири кори хориҷии ин кишвар пешбарӣ кард. Дар вазифаҳои баланди давлатӣ Кессинҷер як равиши хоси ба истилоҳ реал политик ё сиёсати воқеиро пеш гирифт, ки сиёсати хориҷиро на бар пои иқдомҳои ахлоқӣ, балки бар асоси вазъияти воқеии ҷаҳонӣ мадди назар дошт. His detractors will argue that he was cruel and callous. Бадхоҳон мегӯянд, Киссинҷер бераҳму золим буд. Дигарон исрор меварзанд, ки ӯ мисли чандин раҳбари дигари амрикоӣ бояд ҳамчун ҷинояткори ҳарбӣ арзёбӣ шавад. Онҳо иқдомҳои амрикоӣ дар Камбоҷаву Лаос ва сиёсати Амрико дар муқобили Бангладеш дар солҳои 70-уми қарни гузаштаро мисол меоранд. Аммо воқеият ин аст, ки ӯ ба дипломатияи ҳамон давра таъсири фавқулодда гузошт. in ways that were quite extraordinary. Нақши Киссинҷер дар робита бо бомбаборони Камбоҷаву Лаос зиёд танқид мешавад, вале дар айни замон саҳми ӯ дар хатми ҷанги Ветнам хеле бузург аст. Барои ин ӯ ба раҳбари Ветнами Шимолӣ Ле Дук То соли 1973 ба ҷоизаи сулҳи Нобел ноил гаштанд. Лек Дукто аз гирифтани он даст кашид. Ҳамин гуна дар ибтидои солҳои 70-ум Киссинҷер муомила бо Чинро оғоз кард, ки дар ниҳоят бо сафари Никсон ба ин кишвари коммунистӣ ва мулоқоташ бо Мао Цзедун ба авҷи худ расид. Сар аз солҳои 70-уми асри гузашта ҳар яке аз президентҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз машваратҳои сиёсии Киссинҷер истифода бурдааст, аммо президенти феълии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден боре ҳам ӯро ба Қасри Сафед даъват накард. Соли 2022 Киссинҷер пешниҳод кард, ки барои хатми таҷовузи Русия Украина бояд талоши бозгардони заминҳояшро канор гузорад. Дӯстони азиз, расидем ба поёни барномаи имрӯз. Ташаккур аз якояки шумо, ки пайваста моро тамошо мекунед. Нашри хабарҳо бо аксу видео чун ҳамеша дар сомонаи Радиои Озодӣ ва ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар Фейсбуку, Инстаграм, Тиктоку, Телеграм ва Ютуб давом меёбад. Хабарҳои Радиои Озодиро пайгирӣ намоед. Фаромӯш накунед, ки фардо боз шуморо мунтазир хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдори ҳар якатон.